режими тоҷикистон комилан худкома эълон шуд. оғози коргоҳи ҷамъу васли мошинҳои низомӣ дар шаҳри Турсунзода. боз чин Пекин дар садри феҳрасти мададгорони ҳукумати Тоҷикистон қарор гирифт. такзиби гуфтаи раиси кумитаи тафтишоти Русия дар бораи афзоиши ҷинояти муҳоҷирони меҳнатӣ. созмони байналмилалии Хонаи озодии Тоҷикистонро вориди феҳрасти кишварҳои комилан худкома кард. рӯзи 24 май гузориши солонаи ин созмони байналмилалӣ зери унвони кишварҳои дар ҳоли гузар ҷанг шикофи минтақавиро амиқтар кард ба нашр расид, ки дар он Тоҷикистон дорои режими комилан худкома унвон мешавад. дар ин раддабандӣ Тоҷикистону Туркманистон дар як радиф қарор гирифтаанд. ин гузориш, ки кишварҳои Осиёи марказиро дар ҳалқаи табаҳкори худкомагӣ маҳсуб кардааст, мегӯяд элитаи ҳукмрон дар ин кишварҳо даҳсолаҳоро сарфи ҷамъоварии мол ва қудрат карданд, ки мунҷар ба норизоияти ҷомеа шудааст. ҳамчунин Хонаи озодӣ ба ин натиҷа расидааст, мушкилоти ҷомеа, ки дар аксари маворид асли воқеӣ доранд, мунҷар ба эътироз мешаванд ва ба таври фаврӣ дар саросари кишвар тавсея меёбанд, ки чун таҳдиде алайҳи режим тафсир мешавад. ин созмони байналмилалӣ мегӯяд, мақомот ба ҷои ҳалли мустақими ин мушкилиҳо эътирозҳоро бо боздоштҳои ҷамъӣ, шиканҷа ва ҳатто куштор ҷамъбаст мекунанд. дар ин зимн дар гузориш аз воқеоти вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон ёдоварӣ мегардад, ки ба иддаои Хонаи озодӣ ин минтақа аз соли 2012 ба ин сӯ аз тарафи ҳукумати Эмомалӣ Раҳмон саркӯб мешавад. ин созмони байналмилалӣ мақомоти Тоҷикистонро омили таҷдиди вазъ дар Бадахшон дар зимни эътирозҳои мардумӣ дар солҳои 2021 ва 2022 унвон кардааст. ин эътирозҳо дар тирамоҳи соли 2021 пас аз кушта шудани Гулбидин Зиёбеков, як сокини ноҳияи Рошқалъа, аз тарафи нирӯҳои амниятӣ шурӯъ шудаанд. мардум барои дарёфт ва ба ҷавобгарӣ кашидани омилони қатли ӯ таҷаммӯъ карданд, ки дар соли 2022 ҳукумати Тоҷикистон бо террорист хондани мӯътаризон дар Бадахшон дар он ҷо амалиёти зидди террористиеро анҷом дод. дар зимни ин амалиёти зидди террористии нирӯҳои низомии Тоҷикистон чандин нафар аз аҳолии осоишта кушта шуд. бадтар Эмомалӣ Раҳмон эътироф кард, ки фармони нест кардани омилони мӯътаризро ӯ додааст. раис ҷумҳури Тоҷикистон дар шаҳри Турсунзода корхонаи Сипар гурӯҳро мавриди баҳрабардорӣ қарор дод, ки барои ҷамъу васли мошинҳои махсуси ҳарбӣ ва мулкӣ хоҳад буд. ба иттилои дафтари матбуотии Риёсатҷумҳурӣ, дар корхонаи Навбунёд, ки дар ҳамкорӣ бо шарикони рушд таъсис ёфтааст, дар марҳилаи аввал бо ворид намудани қисмҳои алоҳида аз хориҷи мамлакат ҷамъу васли 17 намуд нақлиёти махсус ба роҳ монда шудааст ва оянда ин нишондод афзоиш дода мешавад. тавзеҳ дода шуд, ки қисмҳои алоҳида барои омода намудани нақлиёти махсуси ҳарбӣ ва мулкӣ асосан аз ширкати Стреп Группи Имороти Муттаҳидаи Араб дастрас мегардад. иқтидори солонаи корхонаи нави саноатӣ дар ҷамъу васли 120 нақлиёт арзёбӣ мешавад ва дар оянда бо назардошти талабот ин рақам афзоиш хоҳад ёфт. манбаъ афзуд, мошинҳои омодашаванда дар ин корхона барои таъмини ҷузъу томҳои қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон буда, дар оянда содироти он ба кишварҳои хориҷ дар назар аст. манбаъ мегӯяд, дар заминаи ба фаъолият оғоз намудани корхона дар шаҳри Турсунзода 100 нафар бо ҷойи кор ва маоши хуб таъмин шудаанд. Эмомалӣ Раҳмон бо раванди истеҳсолот ва санҷиши техникии аввалин мошинҳои дар ин корхона омодашуда шинос шудааст. таъкид гардидааст, ки худравҳои мазкур ба талаботи меъёрҳои ҷаҳонии мошинсозӣ ҷавобгӯ мебошад. Тоҷикистон дар 4 моҳаи аввали имсол аз кишварҳои дигар ба мизони 24,4 миллион доллар кӯмаки башардӯстӣ дарёфт кардааст. мутобиқ бар додаҳои Агентии омори Тоҷикистон, ин кӯмакӣ дарёфтшуда 46,1 миллион доллар
камтар аз кӯмакҳои дарёфтии кишвар дар ҳамин давраи соли гузашта аст. ҳамчунин дар ин гузориш гуфта мешавад, теъдоди кишварҳои донори Тоҷикистон аз 50 ба 39 кишвар коҳиш ёфтаанд. Ин гузориш мегӯяд, бештар аз 29% кӯмакҳои дарёфтии Тоҷикистон дар 4 моҳаи аввали сол ба Чин марбут мешавад, ки арзиши беш аз $7 миллион доштанд. ҳамчунин кишварҳое аз қиболи Белгия, Иёлоти Муттаҳидаи Амрико, Туркия, Ҳинд, Кореяи Ҷанубӣ, Фаронса, Дания ва Олмон пас аз Чин дар феҳрасти кишварҳои донори Тоҷикистон қарор гирифтаанд. Бояд гуфт, Тоҷикистон дар соли 2022 кӯмаки башардӯстонаи қобили мулоҳизае дарёфт кард, ки арзиши умумии он $141 миллион гуфта мешавад, аммо ҳеҷ гуна иттилое дар мавриди тавзеъи ин кӯмакҳо ба мардум расонаӣ нашудааст. гузашта аз ин, Чин дар садри феҳрасти ноҷиҳҳои ҳукумати Тоҷикистон қарор дорад, ки барои сохтмони муҷтамаи ҳукуматӣ ва бинои парлумон дар шаҳри Душанбе $220 миллион ихтисос додааст. ҳамчунин дар чанд рӯзи қабл Душанбе муваффақ ба имзои як созишнома бо Пекин шуд, ки бар асоси он як кӯмаки $57 миллион билоивази Чинро дарёфт хоҳад кард. Ба ғайр аз ин, Чин дар садри феҳрасти сармоягузорони мустақим ва қарздиҳандаҳои Тоҷикистон қарор дорад. Дар аввали соли 2022 саҳми Чин дар сармоягузории мустақим ба Тоҷикистон $3.3 миллиард эълон шуда буд. ҳамчунин қарзи Тоҷикистон дар назди Чин беш аз $1 миллиард гуфта мешавад. хабаргузории Азия Плюс бо нашри як далелсанҷӣ гуфтаҳои Александр Бастрикин, раиси кумитаи тафтишотии Русияро такзиб кардааст. Манбаъ бо нашри ин далелсанҷӣ гуфтаҳои раиси кумитаи тафтишотии Русия дар бораи афзоиши ҷиноят аз тарафи муҳоҷирон дар ин кишварро бепоя унвон кардааст. ахиран дар моҳи апрел Александр Бастрикин дар суҳбат бо хабаргузории Интерфакс гуфта буд, соли 2022 хабари содир шудани 4729 ҷиноят аз тарафи шаҳрвандони хориҷӣ ворид ва дар ин замина 4231 парванда боз шуд. Чунин оморро Бастрикин ҳудуди 3 баробар бештар аз омори соли 2021 гуфта буд. Аммо хабаргузории Азия Плюс мегӯяд, ба ин далел гузоришҳои мақомоти ҳифзи тартибот ва ҳуқуқи Русияро мавриди далелсанҷӣ қарор додааст, ки акси гуфтаҳои раиси кумитаи тафтишотии ин кишварро намудор кардааст. Ба иттилои манбаъ, таҳқиқ нишон додааст, танҳо 3 ё 4% ҷурму ҷиноят дар Русия аз тарафи афроди муҳоҷир содир шудаанд. Ба ин далел манбаъ мегӯяд, он ҷинояте, ки аз ин ҳисса марбути шаҳрвандони кишварҳои узви Иттиҳоди давлатҳои мустақил дар Русия мешаванд, аз 2.5 то 3.9% маҷмӯи ҷурму ҷиноят дар Русияро ташкил мекунанд. ҳолонки ба иттилои манбаъ, ҷурми ҷинояти содиршуда аз тарафи шаҳрвандони кишварҳои узви Иттиҳоди давлатҳои мустақил дар Русия танҳо дар соли 2022 афзоиш ёфтааст. бар асоси иттилооти расонаишуда дар бораи рейдҳои мақомоти Русия алайҳи муҳоҷирони корӣ таи чанд рӯзи ахир гуфта мешавад, мавҷи тозае аз муҳоҷирситезӣ дар ин кишвар шурӯъ шудааст. бархе аз таҳлилҳо ин мавҷро дар пуштибони наёфтани ҷанги Кремл дар Украина аз ҷониби кишварҳои Осиёи Марказӣ ва бархеи дигар онро ба наздикии бештари ҷамоҳири Осиёи Марказӣ ба Чин муртабит донистаанд.